азиз, салом. Илму дониш маҳаки асосии рушди иқтисодиёт, боло рафтани сатҳи зиндагии мардум ва пешрафти ҷомеаву тараққиёти ҳар як давлати соҳибтамаддун маҳсуб меёбад. Дар ҷаҳони муосир масъалаи илмҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ ҳамзамон ҷорӣ кардани технологияҳои муосир дар кулли соҳаҳо аҳамияти муҳим дорад. Баргузории озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат боиси ҷалби ҷавонону наврасон ба андохтани илму дониш ва рушди илмҳои дақиқ, риёзӣ ва табиӣ мегардад. озмуни илмфуруғи маърифатро барои рушди тафаккури техникӣ ва васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технология, тавсеяи ихтироъкорӣ ва навоварӣ муҳим арзёбӣ намуданд. зайни ҳол суҳбате дорем бо ходими пешбари илмии Институти физикаю техникаи ба номи Султон Умарови Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон Ризо Баҳромзод. хуш омадед. Ташаккур. озмуни илмфуруғи маърифат дар 4 давр аз моҳи апрел то санаи 20 ноябр аз рӯи 7 номинатсия баргузор гардид. даври якуми озмун дар муассисаҳои таълимӣ ва муассисаҳои илмӣ ва дигар ташкилотҳо, даври дуюм бошад дар маркази шаҳр ва ноҳияҳо, даври сеюм дар маркази вилоятҳои пойтахт ва даври чорум даври ҷумҳуриявии озмуни илмфуруғи маърифат аз 17 то 20 ноябр дар шаҳри Душанбе баргузор гардид. назари шумо аз натиҷагири ин озмун? дар ҳақиқат ин озмун дар ҳамин 4 давр бисёр дар сатҳи баланд гузаронида шуд ва натиҷаҳо нишон доданд, ки дар ҳақиқат озмун тавонист дар ҷомеа як шавқу завқи хонандагонро, донишҷӯёнро ба омӯзиши фанҳои дақиқ бедор кунад. мо инро ҳам дар раванди иштироки онҳо дар озмун ва ҳам аз рӯи фикру андеша ва пешниҳодҳояшон, ки баъди озмун садо доданд, дарк кардем ва фикр мекунам, ки таъсири ин озмунро, ки имрӯз ҷавонони зиёде ба он ҷалб шуда истоданд, мо дар оянда ҳатман таъсири мусбати онро мебинем, ки саҳми онҳо дар ҷомеа чӣ гуна хоҳад буд. ва фикр мекунам, ки баъд аз 5-10 соли оянда ҳамин хонандагони ғолиб омада, ҳамин донишҷӯёне, ки дар озмун фаъолона иштирок карданд, мутахассисони хуб мешаванд ва барои рушду нумӯи соҳаҳои гуногуни ҷамъияти мо саҳми арзандаи худро мегузоранд. ҳамчунин ғолибони ҷойҳои якум, дуюм ва сеюми даври ҷамъбастии озмун, ки соҳиби ҷоизаҳо шуданд баъди хатми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, миёна ва олии касбӣ ба ихтисоси интихобкардаи худ бе озмун ба тариқи ройгон ба муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ қабул карда мешаванд. дар ин маврид чӣ гуфта метавонед? вақте ки озмун мешавад, бояд вай ҷоиза дошта бошад, бояд вай имтиёзҳо дошта бошад, имкониятҳо дошта бошад, ки ҳамон иштирокчиён, довталабон ба ҳамон чиз ҷалб шаванд. яъне мақсади гузарондани озмун ҳам дар ана ҳамон дастгирӣ ва кӯмак ба хонандагон ва донишҷӯёни ғолиб аст, ки бо роҳҳои гуногун амалӣ карда мешавад. яке аз роҳҳои ҳавасманд гардонӣ ин додани мукофоти пулӣ аст. яъне ғолибони ҷойи аввал 35 000 сомонӣ, ҷойи дуввум 25 000 сомонӣ ва ҷойи сеюм 15 000 сомонӣ тӯҳфа гирифтанд. ва ҳамчунин омӯзгорони хонандагони мактаб, ки шогирдонашон дар озмун дар даври ҷумҳуриявӣ ҷойҳои якум, дуюм, сеюм гирифтанд, 10 000 сомонӣ мукофоти пулӣ гирифтанд. ва ҳамчунин як имтиёзи муҳим ва ҷиддии дигаре, ки барои ин хонандагон ва донишҷӯён пешбинӣ шуда буд, ин пас аз хатми муассисае, ки алон таҳсил мекунанд, онҳо метавонанд ба зинаи дигари таҳсил бе имтиҳон ба таври буҷавӣ дохил шаванд ва дар дилхоҳ соҳа ё ин ки касбе, ки дар Тоҷикистон омода карда мешавад. ва фикр мекунам, ки ин чиз бисёр як кори хуб аст, чунки вай ғолибон аллакай онҳо омода ҳастанд, аллакай онҳо беҳтаринҳо ҳастанд ва ҳамин беҳтаринҳо, соҳибистеъдодҳо, онҳое ки дониши хуб доранд, бояд бе имтиҳон дохил шаванд, чунки имтиҳони асосиро онҳо дар ҳамин озмун спориданд. дар озмуни илмфуруғи маърифат хонандагон, донишҷӯён, ходимони илмӣ ва калонсолон аз рӯи номинатсияҳои математика, физика ва
астрономия, кимиё, биология, география, технологияи иттилоотӣ, ихтироъкорӣ ва навоварӣ тавонистанд донишу малакаи худро санҷанд. ба андешаи шумо дар кадом номинатсия иштирокчиён фаъолтар буданд? ман фикр мекунам ки дар ҳама номинатсия фаъол будам, чунки ҳар як номинатсие ки интихоб шуда буд ин фанҳои муҳим ҳастанд, дар оянда барои ҷомеа зарурӣ ҳастанд ва ман танҳо дар бахши физика ва астрономия ки узви ҳакамон будам зиёдтар мушоҳида кардам, зиёдтар фикру андешаи худамро гуфта метавонам. дар ҳақиқат дар ҳамин бахш ё ин ки номинатсия тайёрӣ бисёр хуб буд, хусусан тайёрии хонандагоне ки дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи типи нав ё ин ки литсею гимназияҳо таҳсил мекунанд ва дар байни донишҷӯён ҳам дар донишгоҳҳои бонуфузи кишвар, яъне онҳо аз сар аз рӯи як қоидаи муайян, аз рӯи як низоми муайян омодагӣ дидагӣ ҳастанд, ба саволҳо тайёрии хуб дидагӣ ҳастанд ва тавонистанд ки ҳам дар қисмати ҳалли масъалаҳо ва ҳам дар қисмати саволҳои шифоҳӣ донишу малакаи худашонро нишон диҳанд. ин озмун нисбат ба дигар озмунҳо баъзе фарқият дошт, нисбат ба дигар олимпиадаҳое ки маслан дар байни донишҷӯён ва дар байни хонандагон мегузарад, ки олимпиадаҳои байналмилалӣ. дар ин озмун қисмати шифоҳӣ ҳам буд, хусусан дар физика. ба фикри ман бори аввал мо чунин ҳодисаро мебинем ки хонандагонро на танҳо аз рӯи ҳалли масъалаҳо, балки аз рӯи донистани назарияҳо, донистани қонуниятҳо, теоремаҳо ва ҳамон формулаҳо ҳам санҷанд. барои ки ин чиз бори аввал буд, мо аллакай пеш аз гузаронида шудани даври аввал тафсири низомнома омода намудем, як китобча таҳия кардем. дар он ҷо саволҳое ки дар давраҳои дуввуму севуму чорум меоянд қаблан пешниҳод кардем. китобҳои тавсияшавандаро ҳам рӯйхати адабиёти тавсияшавандаро пешниҳод кардем. шакли электронии онҳоро дар сомонаҳои академияи миллии илмҳо гузоштем ва хонандагон ва донишҷӯён тавонистанд аз рӯи ҳамон дастурамалҳо амал карда сазовори ҷойҳои хуб гарданд. ва ин ҷо шумо қайд кардед ки калонсолон ва намояндаҳои касбу кори гуногун ҳам иштирок карданд. бале онҳо иштирок карданд, вале танҳо дар як номинатсия ё ин ки бахш, дар бахши ихтироъкорӣ ва навоварӣ. ва дар бахши ихтироъкорӣ навоварӣ ҳам хонандагон алоҳида як категория буданд, донишҷӯён категорияи алоҳида ва намояндаҳои касбу кори гуногун. дар дигар бахшҳо бошад танҳо хонандагон ва донишҷӯёни макотиби олии кишвар иштирок намуданд. яъне ки иштироки онҳо чӣ гуна буд? иштироки онҳо гуногун аст. сатҳи дониши онҳо, сатҳи масъалакоркунии онҳо низ гуногун аст, вобаста ба он ки кадоме омӯзгори хуб дорад, кадоме дар мактаби хуб таҳсил мекунад, омодагии хуб дидааст. ман дар зинаи вилоятии озмун ҳамчун узви ҳакамон иштирок кардам ва мутаассифона дар ҳар як шаҳру ноҳия омодагӣ гуногун аст. баъзе шаҳру ноҳияҳо хеле ҷиддӣ омодагӣ дидагӣ ҳастанд. онҳо дар ҳамон зинаи мактаб озмун гузарониданд, баъдан дар маркази шаҳру ноҳияҳо озмун гузаронида дар ҳақиқат беҳтаринҳоро интихоб карда ба даври вилоятӣ оварданд. вале мутаассифона баъзе шаҳру ноҳияҳо низ буданд ки аз таҳти дил кор накарданд. онҳо дар шакли сатҳӣ озмунро гузарониданд ва фикр мекунам ки хонандагони боистеъдодро интихоб накарданд, чун хонандагоне ки аз ҳамон ноҳияҳо омада иштирок карданд оддитарин чизҳои физикаро ҷавоб дода натавонистанд ва холҳои тамоман паст гирифтанд. ва ҳамин чизро ба назар гирифта бояд дар солҳои минбаъда масъулоне ки дар зинаҳои ибтидоии ҳамин озмун саҳм мегузоранд бояд ҷиддӣ фаъолият кунанд ва тавонанд ки соҳибистеъдодҳоро муайян кунанд. дар даври севуму чорум мо дар асоси интихоби онҳо интихоб мекунем, яъне ҳангоми интихоб кардан мо маҳдуд ҳастем ба ҳамон маслан 30 нафар 40 нафар иштирокчие ки аз ноҳияҳо омаданд, вале дар ноҳияҳо онҳо имконияти фароғ доранд, васеъ доранд, аз байни ҳазорҳо нафар онҳо интихоб мекунанд. президенти мамлакат ҳамчунин таъкид намуд ки на танҳо насли ҷавон, балки омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ низ ба
мутолиа ва такмил бахшидани дониши хеш машғул шаванд то насли наврасро бо илму дониш тарбия созанд. Аз назари шумо сатҳи донишу малакаи омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ то чӣ андоза ба талаботи хонандаи имрӯза ҷавобгоҳ аст? ин ҳам ба як талабот мувофиқ аст ё ин ки мувофиқ нест ҷавоб дода намешавад, чунки сатҳи дониши муаллимон дар ҳар як муассиса вобаста ба сину сол, вобаста ба навъи ҳамон муассисаи фаъолият мекардагишон гуногун аст. натиҷаҳои ҳамин озмун нишон дод ки омӯзгорони асосан ҳамон гимназиву литсейҳо хубтар омода карда метавонанд хонандагонро ба озмунҳои сатҳи баланд нисбат ба омӯзгорони мактабҳои миёна, чун баъзе фарқиятҳо ҳаст дар низоми таълимии ҳамин мактабҳо, аз ҷумла маоши бисёр баланд гирифтани омӯзгорони ана ҳамон литсейву гимназияҳо. баъд аз он ки ҳамон 6 соати дарс тамом мешавад, хонанда дар ихтиёри омӯзгор аст. агар дар мактаби миёна хонанда ба хонааш мераваду ба корҳои дигар машғул мешавад, дар литсейву гимназияҳо хонанда дар ихтиёри омӯзгор аст. онҳо ҳар рӯз 3-4 соати иловагӣ машғул мешаванд, илм меомӯзанд ва ба озмунҳо омодагӣ мебинанд. ва албатта дар ин ҳолат мактабҳои миёна рақобатпазир нестанд. ва ҳамчунин дар ҳамон литсейву гимназияҳо аз синфи 5 ва 6 сар карда ба омӯзиши физикаву ва дигар фанҳои дақиқ машғул мешаванд. дар мактабҳои миёна бошад танҳо аз синфи 7. ва онҳо дар як синф аз сабаби он ки хонандаҳо зиёд ҳастанд, муаллим наметавонад ки ҳамон донишро, мавзӯъро ба пуррагӣ ба тамоми хонандагон фаҳмонад. дар мактабҳои типи нав муаллим ба ҷуз он ки дар давоми дарс мавзӯъро мефаҳмонад, боз ба таври инфиродӣ бо ҳамон олимпиадачиёни ҳамон мактаб алоҳида дарс мегузорад. ва ҳамин чизро мо дидем. масалан гимназияи Ҳотамов ва ПВ тавонист ки дар аксари фанҳо ғолиб ояд ва аз рӯи миқдори умумии ғолибият дар тамоми Тоҷикистон ҷои аввалро сазовор шуд. ва тасаввур кунед ки дар физика ҷои якуму дуввум, дар математика ҷои якум, дар технологияҳои иттилоотӣ бошад 5 ҷои аввал ҳамаш насиби хонандагони Ҳотамов ва ПВ гардид. яъне ин нишон медиҳад ки омӯзгорони онҳо ба ин гуна озмунҳо хубтар тайёрӣ дида метавонанд ва ҳамчунин шароит барои хонандагон зиёдтар фароҳам оварда шудааст. ва баъд аз ин озмун баъзе олимон, баъзе муаллимон, баъзе аъзои ҳакамон пешниҳод карданд ки дар солҳои минбаъда байни омӯзгорони ҷавони мактабҳо низ ҳамин озмун гузаронида шавад. вақте ки як хонанда физикаро хуб меомӯзад ё ин ки донишҷӯ физикаро хуб меомӯзад, ё ин ки ба илм наояду донишҷӯ ба ягон корҳои дигар машғул шавад ва дониши аз худкардии ӯ ба ғайр аз худашу ҳамун чанд нафар наздиконаш ба ҷомеа манфиати зиёде оварда наметавонад. вале агар як нафар омӯзгори ҷавон барои омодагӣ дидан ба ҳамин озмун донишашро мукаммалтар кунад, чизҳои зиёдро омӯзад, вай метавонад барои тарбияи ана ҳамун шогирдонаш саҳми бисёр муҳим гузорад ва ин чиз манфиаташ барои Тоҷикистон ва барои ояндаи мо калонтар аст. оё лабораторияҳои илмию озмоишгоҳҳои кишвар ба асбобу реактивҳо ва таҷҳизотҳои навтарини илмӣ дастрасӣ доранд? баъзе таҷҳизотҳое ҳаст ки танҳо як кишвар дар дунё онҳоро истеҳсол мекунаду тамом, яъне дастрасӣ пайдо кардан ба онҳо хеле душвор аст. вале новобаста ба инҳо имрӯз баъди он ки саноатикунонӣ бо суръати кишвар эълон гардид ва ҳамчунин 20 солаи рушду омӯзиши фанҳои дақиқу табиатшиносию риёзӣ эълон гардид, диққати ҳукумати кишвар ба ҳамин мушкилот равона карда шудааст ва мо умед мекунем ки дар доираи ҳамин барномаҳои 20 сола ин мушкилот то ҳадди ҳалли худро меёбад, олимон бо таҷҳизот ва дастгоҳҳои зарурӣ таъмин карда мешаванд ва таҳқиқоти худашонро ба сатҳи баландтар мерасанд. ба андешаи шумо волидайн ва омӯзгорон ба кадом роҳу усулҳо метавонанд қобилияти иҷодии наврасонро тақвият бахшанд? оё сатҳи дониши волидон дар таълиму тарбияи кӯдак таъсир мекунад? агар таъсир кунад, савол ба миён меояд ки чӣ гуна? албатта таъсири аз ҳама муҳимро барои омӯзиш, барои аз худ кардани дониш, барои муваффақ шудани як нафар
фарзанд ин падару модар мегузорад. яъне агар хонанда дар мактаб ҳамагӣ 6 соат қарор дошта бошад, 18 соати дигар дар назди волидонаш аст ва таъсири суханҳои волидон нисбат ба муаллимон ба фарзанд зиёдтар аст, чун фарзанд аз хурдӣ гапи онҳоро гӯш мекунад, вобаста ба маслиҳату насиҳатҳои онҳо амал мекунад. агар падару модар соҳибдониш набошанд, онҳо худашон тарбияи хуб надошта бошанд, фарзандро тарбия карда намешавад, чунки хишти аввали тарбияи фарзанд аз ҳамун хурдиаш, якмоҳагиву думоҳагиву яксолагиву забон баровардану суханҳои аввалин гуфтану рафтори оддитаринро дар хона ёд мегирад, яъне ҳурмату эҳтиром, салом додан, одоб, муошират, ҳамаи ин чиз дар натиҷаи тарбияи падару модар ба фарзанд мегузарад ва барои ҳамин ҳам саҳми падару модар дар ҷои аввал меистад ва саҳми омӯзгорон дар ҷои дуввум. вазифаи омӯзгорон ин аз сар тарбия кардани хонанда нест. вазифаи омӯзгор ин додани донишҳои асосие ки дар оянда барои зиндагии ҳамон нафар зарур мешавад. яъне омӯзгор чизҳои муҳимро дар бораи олам, дар бораи мавқеи инсон дар он, дар бораи муносибатҳои байни инсонҳо, дар бораи истифодаи табиат дар ҳаёти инсонҳо медиҳад, роҳ нишон медиҳад ва боқимонда чизҳо дар ихтиёри худи ҳамон хонанда ва падару модараш аст. агар падару модар бегаҳ фарзандашро нагӯяд ки ту вазифаи хонагатро омода кардӣ, ту баҳоҳои 5 гирифта истодаӣ гуфта напурсад хонанда аз куҷо пеш меравад. агар нигоҳ кунем, тамоми ҳамин онҳое ки фаъолона иштирок карданд, падару модарошон оилаҳои зиёӣ ҳастанд, онҳое ки омӯзгор ҳастанд, онҳое ки дар соҳаҳои гуногун фаъолият мекунанд, худи онҳо соҳибмаърифат ва соҳибдониш ҳастанд ки ба фарзанди худашон ҳамин чизро талқин карданд. барои ҳамин ҳам падару модарон бояд худашон ҳам китоб хонанд, чун кӯдак нигоҳ мекунад ки агар падар модар китоб мехонад, вай ҳам ба дасташ китоб мегирад. агар падару модар дар хона телевизор тамошо кунад, фарзандон ҳам ба тамошои оинаи нилгун машғул мешаванд. нақши олимони имрӯз дар рушди илми ҷаҳонӣ чӣ гуна аст? имрӯз илм аз 200-300 соли пешин бо як чизи худаш фарқ мекунад ки илм ҷаҳонӣ гаштааст. яъне агар 200 сол пеш ҳар як кишвар олимони худашро дошт, академияи илмҳои худашро дошт, таҳқиқотҳои худашонро анҷом медоданд ва бисёртар махфӣ мекарданд, имрӯз бошад илм моли як миллат, як давлат, як халқ нест. илм моли тамоми дунё шудааст ва ҳамон сарҳадҳои илмӣ чунон пароканда шудааст ки дар як муассисаи илмӣ фарз кардем дар кишварҳои абарқудрат аз тамоми кишварҳои дунё намояндаҳои миллатҳои гуногун фаъолият мекунанд ва дастовар доранд ва дар ана ҳамин раванд олимони мо ҳам саҳми хурде ки худашонро доранд. яъне онҳо ҳам дар тоҷикистон таҳқиқот анҷом медиҳанд ва ҳам тоҷикон дар муассисаҳои бонуфузи кишварҳои дигар фаъолият мекунанд, таҳқиқот анҷом медиҳанд ва саҳми худашонро дар рушди илми ҷаҳонӣ мегузоранд. ва имрӯз он мақолаҳое ки олимони мо нашр мекунанд дар маҷаллаҳои бонуфузи хориҷӣ, аз он тамоми дунё истифода карда метавонад ва ҳамин нашр шудани мақолаҳо дар маҷаллаҳои бонуфуз ин нишондиҳандаи сатҳи таҳқиқотҳои илмӣ дар тоҷикистон мебошад. ва як самти дигари фаъолияти олимони мо ин ҳамкорӣ бо олимони хориҷӣ аст, яъне иштирок дар семинарҳо, дар конференсҳои байналмилалӣ ва иштирок ва гузарондани таҳқиқотҳои ҳамҷоя, яъне бо ҳамкорӣ бо олимони хориҷӣ таҳқиқотҳои якҷоя анҷом медиҳанд. масалан худи мо дар соҳаи омӯзиши Нурҳои Кайҳонӣ бо олимони рус ҳамкорӣ дорем, бо онҳо рафту омад мекунем, якҷоя таҷриба мегузаронем ва ҳисобҳои назариявиамон ҳам бо ҳамроҳии онҳо мегузарад ва мақолаҳое ки мо нашр мекунем мо ҳам муаллиф ҳастем бо олимони шинохтаи русия. ташаккур барои як суҳбати ҷолибу пурмуҳтаво. бинандавои азиз, суҳбате доштем бо ходими пешбари илмии институти физикаю техникаи ба номи Султон Умарови Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон Ризо Баҳрумзод. озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид.
ин тадбири муҳим метавонад дар доираи бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф барои рушди тафаккури техникӣ, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технология, тавсеаи ихтироъкорӣ ва навоварӣ мусоидат намояд. баргузории ин тадбири муҳим тавонист барои муаррифии даҳҳо нафар аз истеъдодҳои наврасуҷавон замина гузорад. ҳамин ҷо барномаи худро ба поён мерасонем. сеҳатманду сарбаланд бошед.